Сердце Евроазия. Бародарои азиз, мо даъватӣ шидем, худи Москва мерем. Ака Евроазия намедонам, ака маълумота пурра ман нахостам худам бигирам. Ман маълумота пурра бигирам, чӣ хеле ки киноро нақлат мекунанд, дига тамошо карданид намеоя. Ман ҳамиро хостам ки маълумот пурра набошам, ман ҳами ҷое ки бибаранд мона, диди нав боша, нигоҳи нав боша, бибинем. Шумо да ман нишон битам, худам чизи нав бибинам. Москва ай мӯи сар монда, хай бисёр рафтагӣ. Лекин ё куҷош мебаранд номаълум. Мақсад ки 16 рӯз мо бо ҳамроҳӣ ҳамоем, фестивал ҳам ҳастай, чизои театрӣ ҳам ҳастай, чиҳои миллӣ ҳам ҳастай. Хулоса ҳоли амраҳом ҳам намедонам, ҳамин қаша гӯш бо хабар шунидам ки ду духтару ду бача ай Тоҷикистон, ду блогери бача, ду блогери духтар мегиранд. Инака рафтесем Аэрофлот, Аэрофлот мепарем тарафи Москва, ай Москва мегиранд мона. Усуша инахи прямой эфир дидан мегирем, ҳаракат мекунем дига. Паноҳмон ба Худо. Шумо фақат бо дуо бошем, бародари азиз, шумо камкам дуо кунед дар ҳаққи мо. Худованд барори кормона мета, пеш кормона кушода кунаву ҳаракат мекунем. Ина сумкамона гирифтем, акай такси мерем, мерем, ҳаракат мекунем. Эй Худо умри ҳамин шумо таксиҳоро дуруст кунад, ки дига бовар кард, дилмон пур, ай хонамон мебуроем, ай хонамон мебуроем, мерем. Бобо бигӯшону 70-00. Ина диди 70-00 бачаҳо, олуча, олуча зинда бош ака, ҳазор раҳмат, сарбаланд бош. Ҳаракат мекунем бачаҳо, ака таваккалмон ба Худо, бо дуо бошед. Баҳор омад, зи умрам боз як соли дигар бигзашт, тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ба мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. Худо раҳмат кана устод Мирзо Турсунзодаро, баёнем ранги мо будайда ҳамин сафар ба сафар. О, салом алейк, сози соз раҳмат. Ҳамин баём сафар ба дар сафар буда, ин мо ҳам ака Сердце Евроазия рафтесем. Ака маълумота биё пурра нагем, пайгирӣ каналҳои мо бошем. Як ҷоя ман тамошо мекунам, шумоам як ҷоя дидан кунед. Худо нигаҳбонмон, мардуми сарбаланди тоҷик. Дуруни зал ажда нида будем, интизорӣ кашидаиста будем ки ягод ина амраҳам пайдо шудем. Умиран кардасти? Ассалому алайкум. Хулосаи гап, Мо рои сафед. Чанд нафарем хунем? Тибқи нақшашон чор нафар. Чор нафар. Марам гуфтам ду духтару ду бача гуфтагим. Хулоса ду духтару ду бача, як ҳамроҳ мебуда. Боша ака намедонем касера ки бозам иҷода ассотсиатсияи блогерро мақсад моро номомона роӣ мекунанд, нишон метаҳанд ва ё моро тафтиш мекунанд, баъд интихоб мекунанд ки кира бигиранд. Интихоби ва ё қати мо интихоб шудагӣ. Ака ҳоли номаълум бо ки интихоб шуда, ки да билет гирифтем. Инҷода интизори кашидасем, ҳамин самолётда маълум мешавад. Ино ҳамин бо Сомон Айри химон дига айда. Сомон Айр. Ҳаракат мекунем ака. Мо дар роҳи сафед, ҳамаи шумо барори кор.